интихобот як рукни муҳими давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона буда ифодагари иштироки фаъоли халқ дар ҳаёти сиёсиву иҷтимоии мамлакат мебошад. зеро шаҳрвандон тавассути иштирок дар интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ номзади арзандаи худро ҷонибдорӣ намуда барои 5 соли оянда интихоб менамоянд. сокинони ноҳияи шаҳри Тус субҳи барвақт бо ҳисси баланди масъулиятшиносӣ ва муайян намудани мавқеи шаҳрвандии худ ба участкаҳои интихоботӣ ҳозир шуда ба номзади арзандаи хеш рай медоданд. имрӯз омада барои ояндаи Тоҷикистон ба вакилони арзанда овози худро додем. дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ дар ҳамаи 40 участкаҳои интихоботии ноҳияи шаҳри Тус фазои муносиби овоздиҳӣ фароҳам оварда шуда буд ва тибқи иттилои раиси комиссияи ҳавзаи интихоботии рақами 31 аз шумораи умумии раъйдиҳандагон 3985 нафарашон бори аввал иштирок менамоянд. соли ҷорӣ аввалин маротиба ман ҳуқуқ пайдо кардам то ин ки дар ин интихобот иштирок варзам ва ҳуқуқи худро истифода бурда барои интихоби вакили арзандаи хеш барои ояндаи худ ва ояндаи миллати худ овоз додам. имрӯз чӣ тавре ки ба ҳамагон маълум аст, дар ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистони азизамон як рӯзи таърихӣ ва хотирмон хоҳад буд ва ман имсол имконияти маротибаи аввалини иштирок кардан дар маъракаи муҳими сиёсии давлати азизамонро доштам ва ба вакили арзандаи хеш барои ояндаи худам ва ояндаи дурахшони давлати азизамон овоз додам. сокинони ноҳияи шаҳри Тус бо иштироки фаъоли худ дар ин маъракаи сиёсӣ собит намуданд ки аз ҳуқуқу ӯҳдадориҳои конститутсионии хеш бархурдоранду нисбати ояндаи давлату миллат бетафовут нестанд. Баҳриддини Эмомиддин, Фирӯз Қурбонов аз ноҳияи шаҳри Тус.